салом алейкум бародаро. Дар барномаи имрӯзаи мо Муин Ғафуров бои бесправил машқ мекунад Карочи. Якум саволи мо меояд бародар, лақаби тоҷикро кӣ ба ту дод? Якум лақаби тоҷикро ба ман Ахтам Хокимов бародарам бародари ман тренери ман ки дар якум мусобиқае ки гузашт дар он ҷо дар шаҳри Қазоқистон ҳамин лақабро бирд. Баъд аз он дар шаҳри Крым Россия дар он ҷо бо ҳамин лақаб маро дастбай кард, хайрот кард. Саволи навбатӣ мо ҳам ин ки тайёрӣ чӣ хеле ба бои навбатӣ? Тайёрӣ шукрона Аллоҳ беҳтарине бо Аллоҳ чоҳ дар ин чизе ки ҳама дасти Худо аст. Иншаллоҳ мо ҳаракат мекунем. Саволи дигари мо ҳам ин ки аз чандсолагӣ машқ мекунӣ? Ман аз 6 солагӣ ба намуди куштии тарзи озод ки ба русӣ воли барба мегӯянд, дар он ҷо машқ мекардам. Баъд аз он футбол, баъд аз футбол ба ҳамин самти мурбавӣ гузаштам. Саволи дигари мо ҳам ин ки якум бор вақте бой додӣ худта чӣ хел ҳис кардӣ? Кӣ одаме ки 10-0 будӣ? Якум бор бохти ман аз намуди ки хеле вест ман қоим кардам, аз ҳамон намуд қувват накардам. Якум бор бохт хеле ғамгин шудам, чиз шудам. Хостам ки дар оянда да меҳнат кунам, дигар боғро набинам. Дар ин бои навбатӣ ки дар шаҳри Мянма гузашт. Якум тренерет кӣ буд? Тренери якум ман якум тренери ман мехӯбем хай аз дунё гузаштагӣ аст. Дар намуди воли барбада буд дар зарби дучоп сутури мисудагар фаҳмид дар он буд. Ман воли машқ мекардам. Баъд аз он то охират тренери ман бародарам Ахтам Хокимов, Азам Хокимов, Ботам Хокимов. Фаҳмам. Саволи навбатӣ мо ҳам ин ки қатъи Макларен реванш мешавад? Агар ки ман контракти ман то ҳозир мебуд, ман 3 бой дига контракт доштам. Ман худам маҳн кардам аз намуде ки весаш безеб шуд. 3 рӯз весро пайҳам мекашид, қувват намебурад. Барои аввал ман маҳкам кардам контрактро. Мумкин дар ягон организатсияга вохӯрем баромад кунем. Мақсади UFC рафтан дорӣ? Иншаллоҳ Худо розӣ бошад. Ҳамаи байъчаи мақсада дорам. Ҳамин бои навбатӣ мешавад саперниктона мешиносед, ягон чӣ медонед дар борааш? Дар ҳамин намуди самбо мурбавӣ ё ки Ҳамин фардо мешавад? фардо дар намуди самбо мурбавӣ намедонам. Мумкин ки фардо маълум шавад ки аст. Барое ки гуфтанд ки имрӯз бо чӣ хеле дидем ки гуфтанд маҳкам аст. Ҳеҷ ки намедонад қати ки баромад мекунад, фақат маълум мешавад. Мехоҳ ки бачаҳо дар оянда дар ҳамин намуди спорт машқ кунанд? Бале, мехоҳам ҳама тоҷикҳо, ҳама фарзанди тоҷик омада дар ҳар як намуди спорт, дар ҳар намуди спорт тамрин кунанд ки ҳамаи парчаи давлати азиро баланд бардоранд, номи тоҷикро дар ҷаҳон нишон диҳанд. Хурсандиро дар чӣ мебинӣ? Охирон саволи мо. Хурсандия? Накун хурсандия, ки бишт меба. Ҳазор раҳмат бародар. Ҳамин саволҳо